Ва атрофи он ки гӯё ки шумо бо марди афғон издивоҷ кардед ва зани марди афғон шудед, чӣ гуфтанед? Бале. Мард аст, зан аст, агар махфӣ набошад? Албатта ки мард. Албатта ки занора марду продюсерӣ Не, мекунанд, сарпарастӣ. Марде аст ки. Ва атрофи шумо ҳам бисёр овозаҳо паҳн шуд, ки гӯё ки миёни шумо муносибатҳои ошиқона аст, бо Шаҳром якдигарро дӯст медоред, як муддат бо ҳам будеду ҷудо шудед. Ин овоза то куҷо ҳақиқат дорад? Ва кӣ ба шумо кӯмак мекунад? Ягон сарпараст шояд доред? Оли вақтиш бия, номашам мегирем. Ҳамди беҳад он Худои покро, ки ҷон бахшид мушти хокро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Дӯстони азиз, мо қарор дорем дар дорухонаи Шифофармо. Дар дорухонаи Шифофармо доруҳои гиёҳӣ аз алафтиёр шуда ҳастак барои бузбала шудан, хароб шудан, барои дарди поча, миёндард, ревматизм ва дигар ғайраҳо, ва ҳамчунин равғани сиёдона тозаш мебошад, холодный отжим. Ҳадиси Паёмбар аст, ки ба ғараз аз марг ҳамаи дарда давоҳай. Сиёдона ду намуд тоза мешавад: як намуд дига гарм карда рӯғанша мегиранд, як намуд дига хунук рӯғанша мегиранд. Аз ҳама хубу беҳтаринаш и ҳамин хунук шад, яъне ки холодный отжим, филтр нокарда тозаша. Шумо метавонед дастрас кунед, майдаҳошам ҳастак равғани сиёдонара, ва ҳамчунин аз самиман ҳастак ва дигар ғайраҳо ҳастак. Иншаалло, бо боварӣ комил метавонед аз дорухонаи Шифофармо фармоиш. Audio Jungle. Салом, мухлисон ва бинандагони барномаҳои ҷолиби канали Тоҷикон Груп. Барномаи навбатии «Овоза ва ҳақиқатро» тақдими шумо мегардонем ва бо дархости зиёди мухлисон ин лаҳзаҳо меҳмони барномаи мо ҳастанд хонуми бисёр зебо, актриса ва овозхони ҷавону умедбахш Фотима Бону. Хушомадед ба барнома. Ташаккури зиёд, саломат бошед, ташаккур барои даъватон. Ва ман мебинам, ки шумо қариб ки ҳар ҳафта як клипи нав, клип музики нав пешниҳоди мухлисонатон мегардонед ва чандин аксҳои шуморо дидам дар саҳифаи Инстаграматон, ки шумо либоси арӯсӣ, яъне миллӣ ба бар кардаед, ва бисёр мухлисон суол карданд, ки оё Фотимабону ба шавҳар баромадааст. Баъзеҳо гумон карданд, ки шумо шавҳари афғон кардаеду ба хориҷи кишвар мекӯчед, ва мо хостем, ки аз наздик бо шумо суҳбат карда бошем ва ба ҳамаи ин саволҳои мухлисон аз забони худи шумо посух гирифта бошем. Ва биёед, атрофи оё ба шавҳар баромадед ё набаромадед каме суҳбат мекунем, баъдан бармегардем ба клипҳо ва он аксе, ки дар саҳифаи Инстаграми шумо нашр кардаед. Шумо либоси миллӣ ба бар намудаед. Пеш ман медонам, ки шумо бештар либосҳои аврупоӣ мепӯшидед. Сабаб чӣ шуд, ки як якбора рӯ ба либоси миллӣ овардед? Як чизаи ҳамаи, чӣ хел бугум, ман мепӯшум, ҳозира мепӯшума, чӣ хеле ки ҳамаи чиз бо мурури вақт мегӯянд, ҳамаи куртаи миллӣ, либосҳои миллӣ чӣ қадар мада маъқулай. Хостам, ки фақат ҳамаи либоси миллӣ ай сипас бисёртар шавада. Мақсад, аврупоӣ боша, аврупоӣ камтар шаваю чун зеби духтари тоҷик ин либоси миллӣ аст. Ва атрофи он ки гӯё ки шумо бо марди афғон издивоҷ кардед ва зани марди афғон шудед, чӣ гуфтанед? Ака, мара ҳар сол шавҳар метананд, бо ҷудо мекунанд, боз зани дуюм мебароранд. Яке будагия не, оли ма шавҳар накардам. Бо афғон аз куҷо баромад, иша намедонам, ман худам дарак надорам. Тоҷикаш чӣ? Не, ҳозир ягон чӣ набур, хулоса ман набаровардам, ки ба шавҳар биром. Пас он суратҳо аз куҷо пайдо шуданд? Суратҳо, ба фикрам, ки якта сурати либосҳои ҳиндиски пӯшидагии ма. Ҳам ҳинду аст, ҳам тоҷикона чакан. Бале, анамон ҳиндиёна қати Қурбони Сафарзод якта дует доштем. Ҳамуҷада ма хоҳари ӯ арӯс шидагиам. Ҳамуҷада барои ба хотири ҳамон клип пӯшида будам либос. Боз чакане ки клип кардам ҳамура, ака, мода хел чӣ шидагия, ки вақте киртаи чакан пӯшидӣ, тоқӣ дохтӣ, мегӯянд: «Тамом, шавҳар кард, арӯсак шид». Не, ман хостам, ки ҳамун чизи миллии нав, мақсад, муди нав буромада буд, ҳамура дар клипум бупӯшум, тамом. Яъне ки шумо дар ҳақиқат тӯй нашудаед, ба шавҳар набаромадед, балки ин аксҳо аз клипи нави шумо мебошанд. Бале. Ва рафту агар анамун шавҳари ояндаи шумо пайдо шавад, тоҷик набошад, агар қабул мекунед? Афғон бошад, узбек бошад, намедонам, рус бошад. Ҳозир бо духтаро да мода шидагия, бо хитоиам гирифтаистанд. Чанд чун. Ман кор надорам ба ягон кас. Барои ман ай ҳама муҳим мусалмон буданай. Аз ҳама муҳим мусалмон. Афғону тоҷику узбек буданаш муҳим нест? Барои ман мусалмон бошад. Медонед, чанде пеш овоза дар ҳақиқат паҳн шуда буд, ки ба шумо ким кадом нафар хостгорӣ меоянд. Инро аз забони чандин дӯстонатон мо шунида будем ва шумо рад кардаед хостгориро. Чаро? Не, ака, рад кардем. Хай, духтар калон шуд, хостгор меравад. Рад кардем ба хотири чӣ? Ба хотире ки ман фаҳмондум, ки оилашонда мақсад шумо ҳозир дар оила, ҳозир ман келин шида мерам, як рӯз модари шумо агар айми хабардор набоша, ҳозир бибина, маро дарк карда наметавонам. Мегӯяд, ту ма рафти қати Донжуан буди, қати Мугамбо, Фахриддини Арабшоҳ, ин қадар. Дигар фикр мекунад. Бале, гуфтам, аз ҳама хубаш, чем зиндагӣ мекунӣ, як хел одам риск карда зиндагӣ мекунад, эш ҳичи нашид, нобутушам ба номи шу кунам, нобутуш. Ман ин хел зиндагӣ намехоҳам. Мехоҳам, ки зиндагида як каса бигирам, устувор дар зиндагӣ то охира, бе ягон таънаву бе ягон надомат. Яъне ки дар ҷодаи санъат шуморо бояд ки ҳатман дастгирӣ кунад ва зидди ҳунаратон набошад. Хай, иша ака маслиҳат мекунем, ишай мо бача вобастагӣ дорад ки. Метавонед, ки ба хотири оилаву шавҳар шуда тарки саҳна кунед? Бале. Яъне агар ки ба шумо ҳамон ҷавон писанд ояд, дар деҳа зиндагӣ кардан барои шумо бештар писанд аст ё дар шаҳр? Муҳим нестай. Пас чаро имрӯзҳо дар Душанбе зиндагӣ мекунед, ба Фархор намеравед? Не, меравем. Навакак омадем, хабаргирӣ мерем, миему. Ака, медонем, ки кор, фаъолият, ҳама чиз дар иҷа. Агар мо кор накунем, чӣ хел пешравӣ мекунем? Барои чи аз рӯи ихтисос ба кор надаромадед? Ман медонам, шумо донишгоҳи технологиро хатм кардед. Бале, нав хатм кардам. Ака, ман нав бояд хатм мекардам, ки ҳамин гуфтум ку, яке шид, акай Фахриддинам ха даъват кардам. Ҳанӯз дипломро нагирифтед? Диплома гирифтагиам, бугум мешавад, бояд равам, имзо монам, гирам, тамом, ҳамин қадараш мондагия. Аммо дигар санъат ки рӯ ба санъат овардам, дигар дидам, ки ҳамин кор ҳамаш кора. Дар ми чи шоу-бизнес боша ё дигараш, кор кардӣ, ҳамин зиндагӣ муҳим пеш биравад, дигараш муҳим нест ба фикрам. Ва биёед, атрофи ҳунари сурудхонии шумо каме суҳбат мекунем. Ҳамагӣ шуморо бо саҳначаҳо мешиносанд, чун дар чандин гурӯҳҳои ҳаҷвӣ ва бо чандин ҳунармандону ҳаҷвнигорони шинохта саҳначаҳо доред ва дар чандин филмҳои хурд ҳам дар чандин эпизодҳо нақш бозӣ кардед бо ҳунармандони шинохта. Вале якбора шумо аз актрисагию аз ҳаҷвнигорӣ рӯ овардед ба овозхонӣ. Чаро аз аввал овозхон нашудед? Чун шуморо имрӯз аксарият ҳамчун ҳаҷвнигор мешиносанд ва барои он ки шуморо ҳамчун овозхон шиносанд, шумо бояд ки боз заҳмату меҳнати зиёд кашед. Бале, ба чӣ хотир мо ҳар рӯз меҳнат кардесам, чӣ қадар расход кардесем? Ба хотири чӣ? Ма аввал гуфтам, ки мара мухлисо овозхон кардам. Чанд мухлисе, ки бародарон нависанд, ки э духтар, мақсад, ту овозхон шавӣ, беҳтар мешава. Ҳамаш мешава оҳиста оҳиста. Ман гуфтам, ман худам боварӣ надорам, овози агар бугӯи, овози хуб бугӯи, овози хубам надорам, но ба худ ман ҳастам. Гуфтанд, мешава ҳамаш. Дигар ҳамин хел кардем, як ду суруд бировардем, ки аллакай тӯйҳо рафтем дигар. Даъват карданд мухлисон, қабул карданд. Қабул карданд дигар. То имрӯз чанд тарона омода кардед? Шашта, ҳафта. Бо клипаша? Бале. Ва кӣ ба шумо кӯмак мекунад? Ягон сарпараст шояд доред? Чунки бесарпараст, бемаблағ ҳатто як клип ҳам сабт кардан ғайриимкон аст. Албатта, ки чӣ хеле ки шумо мегӯед, ҳаҷвнигор будӣ, ҳозир реклама мекунӣ, иш мекунӣ, уш мекунӣ. Агар мақсад нарем, як кинода бозӣ накунем, маблағ нагирем, реклама накунем, маблағ нагирем, чӣ хел мо клипи нав мебарорем? Ба ҳамин хотир ҳаматарафа кор кардастем, ки мақсад пагар нагӯянд, ки ман ҳамира кардам. Чизе кардем, хай, бедастгириам намешава. Продюсер якта, ҳозир продюсери ма ҳастай. Оли вақтиш бия, номашам мегирем. Ҳозир гуфта, номи маро нагирем. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ман меҳнат мекунам, баъд як результати хуб дидам, баъд ман мегӯям, ки ҳо, ҳамин коре ки ман кардам, шид, ҳамин результат дод. Мард аст, зан аст, агар махфӣ набошад? Албатта ки мард. Албатта ки занора марду продюсерӣ мекунанд, сарпарастӣ. Марде аст, ки чихел продюсер, продюсере, дар ҳақиқат мақсад продюсерӣ мекунад, ба хотири Манам продюсери шумо ба шумо чӣ кӯмак мекунад? Ӯ ҳунар дора, охе, ҳунар дора, ки Масалан, оҳанг эҷод мекунад, клип сабт мекунад, маблағгузорӣ мекунад? Мақсад, дастгирӣ чӣ мекунад? Дастгирӣ дар мусиқии ман дастгирӣ мекунад. Инами қадар дастгирӣ мекунад, ки ай ҳама мақсад кори мушкиле ки дама буд, оҳанг ёфтанай, мусиқӣ ёфтанай, чӣ хондан дар кора, ҳама амира ӯ худаш мақсад меомада, чӣ қадар осонай. Баъд маблағ барои клип зиёдтар ман расход мекунам. Ба худи шумо бештар хондани кадом намуди таронаҳо писанд аст? Халқӣ ё эстрадӣ? Бисёр халқӣ маъқулай. Ва бо кадом ҳунармандон ҳамкорӣ доред? Бо оҳангсозон Раҳмияи Аюбӣ кор кардагиам, Илҳом Муродов, боз яктаи дига дар Кангурт як ака буд, зиёди ҳофизаҳоро мекунанд, Нишонаи Рустам, ҳаминҳоро сурудошонро мекунанд. Боз ки аз оҳангсозо, ина ки қати Ҷамшед Бобоев қатиоси ҳамкорӣ кардесем. Ва гуфтед, ки шаш тарона пешниҳоди мухлисон кардед. Аз ҳамин шаш тарона ба фикри шумо кадомашро мухлисон хуб қабул карданд ва ба худи шумо кадомаш писанд аст? Ба фикри ман, суруде ки хуб қабул карданд, ин суруди қати якта Шаҳром дуэт хондем, яктаи дига қати Қурбони Сафарзод хондем, хушрӯ қабул карданд мухлисо. Боз дигар сурудое ки мақсад танҳоӣ буданд, хуб, ман комментҳоро бисёр мехонам, мақсад ягон гапи чӣ нестай. Ва шумо ин ҷо аз Шаҳром, яктан овозхони ҷавон, ёдрас шудед ва атрофи шумо ҳам бисёр овозаҳо паҳн шуд, ки гӯё ки миёни шумо муносибатҳои ошиқона аст, бо Шаҳром якдигарро дӯст медоред, як муддат бо ҳам будеду ҷудо шудед. Ин овоза то куҷо ҳақиқат доранд? Не, агар ба ҳамин хотири овоза мо наметавонем қати як кас мақсад бар давом ҳамкорӣ кунем. Ба хотири овозаҳо як муддат ҳамкорӣ кардем, суруд кардем. Хай, дидем, ки Абдураҳмон мегӯям, Шаҳром бисёр корош бисёртар, клипоша тез тез бировардесай. Гуфтум, якдам муддат қатиш ҳамкорӣ мекунем. Камтар короша дидем, ки бисёрай. Гуфтум, хай, ман пайи эҷоди худам мешавам, баъд мешавад. Бисёр мухлисо гуфтаистанд, ки яктаи дигар бирорду, як дуэти дигар. Хай, вақти ки Шаҳрома мебинем. Пешниҳоди дуэтхонӣ аз ҷониби шумо буд ё аз ҷониби Шаҳром? Аз ҷониби якум бор, рости гап, оли суруд нахонда будам, ки Меҳробро ҳама медонад, гуфт, ки Фотима, ту мақсад ҳамин чизда ҳавас дорӣ, нав сар кардеси, та хондӣ, ҳамин Шаҳроми Абдуҳалим аста, ман намешинохтам учен, як дуэт кун, гуфт, шумо ҷавонен, мақсад туғрӣ мегирем. Баъд ба тавсияи ҳамоно мақсад мо чӣ кардем, занг задан, баъд ҳамин дуэта бировардем. Бигӯем, ки дар бораи ошиқӣ хел не, барои ман ҳеҷ чиз муҳим нест. Агар муҳим мешид, ман кайҳои шавҳар мекардам, тарки санъат мекардам, ай пайи мерафтам, ҳамун зиндагӣ мешидам. Ва дар охир, анамун шавҳари ояндаи худро чӣ гуна дидан мехоҳед? Чӣ гуна ҷавонмард бошад? Ҳеҷ кас тақдирша ҳеҷ гуфта наметавонад, ки чӣ хеле бача мегирад, ва ман пешакӣ гап Вале хости дили шумо чӣ гуна аст? Ман худман хости Ҳар дилма як намедонам. Нафар эҳсос дорад, хоҳиш дорад, талабот дорад. Чӣ гуна бошад? Дуруст, лек гуфтаистам, ку то ҳол ман интихоб накардам, худман намедонам, ки чӣ хел бача мада маъқулай. Аз гуфтаҳои шумо бармеояд, ки барои шумо фарқ надорад. Чӣ гунае ки Не, бошад. Фарқ дорад. Чӣ гуфтасам, ман оянда ба хотири чӣ шавҳар намекунам? Оянда мехоҳам, ки самимӣ бошам, шавҳари ман самимӣ қабул кунам, ӯам самимӣ боша, ки мо оянда, мақсад, як зиндагии хуб дошта бошем. Бале, ва дар корҳои эҷодии шумо ва дар зиндагии шумо низ барору комёбиҳои навро талаб мекунем ва таманно мекунем, ки чӣ орзую нияти неке ки дар дил доред, бигзор ҷомаи амал пӯшад. Ва дар охир ба мухлисони мо ва ба мухлисони худатон чӣ таманниёт доред? Таманниёти ман ҳама вақт, ҳамаи барномаҳо ҳамияе, ки ҳама вақт саломатишонро хоҳонам, ки аз ҳама неъмати бебаҳои саломатиай. Ҳама вақт саломат бошанд. Шумо низ саломат бошед ва Саломат. Ташаккур мегӯем ба шумо, ки даъвати моро қабул кардед. Ва бинандагони азиз, меҳмони барномаи «Овоза ва ҳақиқат» буданд актриса ва овозхони ҷавону умедбахш Фотима Бону. Ман боварӣ дорам, ки шумо ба саволҳои худ посух гирифтед ва ба хотири дастгирии канали мо шумо бояд ки ба барномаи VPN ворид шуда, барномаҳои моро тамошо кунед, зеро дастгирии шумо пешравии канали мо хоҳад буд. Хайр, то барномаҳои дигар.